ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз рафти татбиқи лоиҳаи навсозии шоҳроҳи Душанбе Бохтар дидан намуда дар ноҳияи Хуросон як қатор иншоотро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. Самандар Искандарзода ва Меҳрӯзи Ҷума гузориш медиҳанд. навсозии шоҳроҳи Душанбе Бохтар айни замон дар ду марҳила идома дорад. Марҳилаи аввал 33,2 километр ва марҳилаи дуюм бошад 39,6 километрро дар бар гирифта, баъди татбиқи лоиҳа роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида мешавад. паҳнои роҳ аз 16 то 25 метрро ташкил медиҳад. мутаассифона дар татбиқи лоиҳаи сохтмону навсозии шоҳроҳи Душанбе Бохтар ба сохтмончиён муяссар нагардида аст ки нақшаи пешбинишударо иҷро кунанд. дар робита ба ин сарвазири мамлакат аз масъулон талаб намуданд ки ҷараёни корҳои сохтмониро дар ин иншооти муҳим тезонанд, зеро бо идома ёфтани чунин ҳолат наметавон шоҳроҳи мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. дар идомаи сафар сарвазири мамлакат дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатдон сутунпояи парчам, нишони давлатӣ ва бинои маркази адлияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баландии сутунпояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 47 метр буда, матои парчам 7 метр паҳноӣ ва 14 метр дарозӣ дорад. баландии нишони давлатӣ бошад 24 метрро ташкил медиҳад. гирду атрофи рамзҳои давлатӣ ободу зебо гардонида шуда, ба як макони зебову замонавӣ барои гаштугузор ва фароғати сокинону меҳмонони ноҳияи Хуросон табдил ёфтааст. рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардид. фармоишгари бинои маъмурии маркази адлия бошад, вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хатлон мебошад. пас аз ба истифода супоридани бинои маъмурии маркази адлия ба чанд ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба тифлакони хуштоле шаҳодатномаи таваллуд супорида шуд. вусъат ёфтани раванди созандагиҳо ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти гуногун дар асоси дастгирии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ дар конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, президенти нави Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ интихоб шуд. ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ зертобе ё худ сохтор дар конфедератсияи футболи Осиё ба ҳисоб меравад, ки фаъолияти футболро дар минтақаи Осиёи марказӣ идора мекунад. ин ниҳод аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ шурӯъ аз соли 2015 барои рушди бемайлони футболи минтақа, фароҳам овардани шароити мусоид ва баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ дар миёни кишварҳои Тоҷикистон, Афғонистон, Қирғизистон, Узбекистон, Туркманистон ва Эрон мусоидат менамояд. дар конгресси навбатии кафа ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, якчанд масъалаҳои муҳими фаъолияти созмон баррасӣ шуд. ба хусус рӯзномаи асосии ҷаласа интихоби президенти нави ин созмон ба ҳисоб мерафт. аз соли 2018 то ин муддат роҳбарии ассотсиатсияро ноиби президенти Федератсияи футболи Узбекистон Умед Аҳмадҷонов ба зимма дошт. бо дар назардошти талошу заҳматҳои пайвастаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рушди футбол, мавсӯъ ҳамчун шахси арзанда миёни номзадҳо якдилона овози бештар гирифта, президенти нави Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ барои солҳои 2019-2023 интихоб гардид. зимни суханронии худ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз кишварҳои узви ташкилот барои боварӣ ва дастгирӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, онҳоро ба ҳамкории судманду мақсаднок баҳри рушди минбаъдаи футбол дар минтақа даъват намуданд. бо мақсади таъмин намудани рушди босуръати футбол дар мамлакат, инчунин аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкатҳои бузурги ватанию хориҷӣ ҳамаҷониба дастгирӣ ёфтани ин соҳа пешниҳод гардид, ки қароргоҳи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шавад. дар конгресс намояндагони ин ниҳоди идоракунандаи футбол пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо қароргоҳи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ интихоб карданд. мавриди зикр аст, ки ин аввалин ташкилоти байналмилалие маҳсуб меёбад, ки маркази асосии он дар пойтахти кишвари мо шаҳри Душанбе
جایگیر شده است. همزمان ضمن جلسه نمایندگان کنفدراسیون فوتبال آسیا به سخن برآمده اوید به فعالیت اسوسیاسیا به نقشه دورنمای ساحه ابراز نظر نمودند. واحد کردنی با اطمینان بیان نمود که انتخاب گردیدن رستم امامعلی به حیث پرزیدنت اسوسیاسیا برای کشورهای اعضا زمینه‌های بیشتری رشد فوتبال را به وجود می آورد. همزمان در اساس آوازدهی نماینده قرقیزستان دوستانبک کانونبکوف به حیث نایب یکم و ارسلان اینظرف از ترکمنستان به حیث نایب پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیا انتخاب گردیدند. در کنگره مذکور یک چند مسئله های دیگر مورد نظر متخصصان قرار گرفت. همچنین در نتیجه آوازدهی کناتبک ماماتوف از جمهوری قرقیزستان به حیث نماینده آسیای مرکزی و اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی در کمیته اجرایی کنفدراسیون فوتبال آسیا انتخاب گردید. тоҷикистон аз зумраи кишварҳоест ки дар он футбол бо суръати баланд рушд карда истодааст ва ин албатта бо шарофати рустам эмомалӣ аст. чуноне ки медонед федератсияи футболи тоҷикистон иншооти нави варзишӣ барои кӯдакону наврасон сохта мавриди истифода қарор медиҳад ва махсус бояд қайд кард ки барои рушду ривоҷи футбол худи ҳукумати тоҷикистон ҳавасманд аст. аз ин лиҳоз ба созмонҳои футболӣ онҳо имтиёзҳои зиёд медиҳанд. ин имконияти баргузор кардани чорабиниҳои байналмилалиро фароҳам меорад. Champions now, and this might happen hopefully in the future for Tajikistan. ادامه اخبار. در ناحیه قبادیان از جانب بانوی خوجگیدار میرم یورова با خرج 15000 سومانی یک پول برای رفته‌های ساکنان دهه عربخانه ساختن مورد استفاده قرار داده شد که این اقدام مشکلات چند ساله وجود داشته همدهگانش را برطرف نمود. خبرنگاران ما در این خصوص گزارش آماده نمودند. در دایره کارهای سازندگی و آبادانی به خاطر استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، صاحبکاران و ساکنان دارا و سخاوتپیشه ناحیه قبادیان اقدام‌های بنیادکاری را بیشتر می‌نمایند. در همین زمینه ساکن دهه عربخانه جماعت دهات ناصر خسرو ناحیه میرم یورова با فرزندانش از حساب مبلغ‌های پس‌انداز عائلوی پول بین دهه را که برای رفته‌های ساکنان مساعد نبود، پورا از نوسازی و به طلبات جوابگوی گردانید. مبلغ جمع کرده بودم که به حج رفتن در کار بود، با بچه‌ها کار می‌کردن و یه پول جمع کردم همشه به حج رفتنی بودم. نرفتم، من گفتم که مردم مشکلی می‌کشیدن، راه گشتن قین‌تر بود، دشواری می‌کشید. بعد با پسرانم مشورت کردم که این پول تا ساخته که مردم آزاد رفته گذاشته اومدن گرفته. در حقیقت همین پولی که حاضر دیده ایستادیم اول یک پولی ویرانه بود که بازور آدم‌ها می‌گذاشتن. رحمت به همین صاحبکار اپای میرم که برای همین گذشتن خلق همین یک کوپرکی مستحکم ماشینگذار ساختن. در دایره سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی طبق نقشه کارهای آبادانی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، ساکنان ناحیه قبادیان در همدستی برای فراهم آوردن شرایط‌های سازنده کار و روزگار و بهداشت و رشد محل تلاش نموده نیت دارند که منبع نیز چنین اقدامات سازنده و بنیادکارانه را عملی نمایند. باید با نقشه داریم که با همین کوچه‌ها رو سنگفرش کنیم. گفته یک کوچه دیگر اونجا 500 متر اون سنگفرش کردیم با مبلغ 3000 سوم. خیلی با حرکت میکنیم، کارا نقش شدن گیرد ایسا به همین جمع کرده امروز مهنتی که کار میکنیم با کوچه ها رو آباد میکنیم. با گفته مسئولین ساکنان در دیگر جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه قبادیان از عملیگردی چنین اقدامات نفران سخاوتپیشه و آبادگرا الهام تازه گرفته نیت دارند که وابسته به طلبات به همین مانند کارهای بنیادکاری را که برای رشد محل مساعدت می‌نماید به انجام رسانند. تورعلی صاحب نظرف، پرویز سفرف از ناحیه قبادیان برای برنامه اخبار. در دایره انجام دادن عملهای خیر و ثواب و سهم گذاشتن در آبادی محل در ناحیه لخش، مادر 78 ساله از حساب مبلغ‌های برای سفر حج پس‌انداز نموده‌اش پول پیاده‌گذاری بنیاد نمود. همچنین عائله دیگر به ساختمان خط آبی پالزی از مسافه قریب 3 کیلومتر شروع نمود. گزارش ایدیگول محمود از ناحیه لخش. کارهای آبادانی در همه جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه لخش با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی کشوری عزیزمان روز تا روز جریان تازه کسب می‌کند که در این روند شخصان سخاوتمند و خیرخواه سهم با سزای خود را گذاشته ایستادند. از جمله فرزندان عائله برهانوف از دهه آجقر جماعت دهات ینگیشهر ناحیه لخش مبلغ ضروری جمع آورده مادر خود را نیت حج فرستادن داشتند.
аммо ин модари саховатманд маблағи худро барои сохтмони пули болои дарё сарф намуд то мушкилоти деҳаро ҳал намуда рафту омади мардум ба дигар деҳот осонтар гардад. агар масофаи рафту омади роҳи байни ду деҳаи соҳили дарё 3 километрро ташкил мекард, бо бунёди пули пиёдагузари болои дарёи Питокул ин масофа ҳамагӣ 300 метрро ташкил медиҳад. дар деҳаи Ҷиргатол солҳо боз дар мавсими тобистон мардум аз нарасидани оби зироатҳои кишоварзӣ танқисӣ мекашанд. ин аст ки шахсони хайрхоҳу саховатманд барои рафъи мушкилоти мавҷуда кӯмаки худро расонида истоданд то майдони боғу зироатҳои назди ҳавлигӣ бо об таъмин карда шавад. оилаи муродовҳо аз ҳисоби пасандози маблағҳои барои ҳаҷ пешбинишудаашон бо дастгирии мардум аз навсозии хатти оби полезиро оғоз намуданд то дастаҷамона тариқи ҳашар корҳои сохтмонӣ дар муҳлати кӯтоҳ анҷом диҳанд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки маҳз ба рушди деҳот нигаронида шудааст, бо ҳамин мақсад мана таи 2 рӯз аст ки сокинони ҷамоати деҳоти Ҷиргатол ба ҳашарҳои дастаҷамона баромада дар ободии деҳот маҳалли худ саҳми босазои худро гузошта истодаанд. чунин амалҳои дастаҷамонаи созандагии сокинони ноҳияи Лахш рӯз то рӯз вусъати тоза касб намуда мардум барои рафъи мушкилоте дар маҳалли зист ҷой дошта аҳлона талош меварзанд то дар оянда ҳадафҳои пешбинишуда барои ободонии деҳоти Кӯҳистон ҷомаи амал пӯшад. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Лахш. корҳои ободонӣ дар робита ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат ёфта. дар ин сабт соҳибкорону сокинон фаъолона саҳм мегузоранд. дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ масъулони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҷиҳати анҷоми амалҳои созандагӣ ташаббус нишон медиҳанд. гузориш дар ин хусус. барои истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо иқдоми кормандони масъули кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва саҳми сокинон бо иҷрои амалии аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем роҳҳои маҳаллӣ навсозӣ мегардад. чунин амали созанда имрӯз дар деҳаи меҳнатовор сурат гирифта дар ҷараёни он 2 километр роҳи маҳаллӣ сангфарш карда шуд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонии созандагӣ мунтазам рафта истодааст. мана имрӯз бо ҷалби худи мардуми ҳамин деҳа ва аъзоёни ҳизби халқии демократӣ дар ҳудуди ҷамоат дар деҳа, хусусан дар деҳаи меҳнатовор корҳои сангфарш кардани байни кӯчаҳо рафта истодааст. тасмим гирифтан соҳибкорони мо имсол дар ҷамоат ки 6-5 километр роҳҳои байни деҳаҳоро сангфарш ва баъдан мунфаш гардонанд. ин бисёр иқдоми хуб мебошад. дар доираи аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем тӯли ҳар ҳафта тариқи маъракаҳои дастаҷамона ва саҳми соҳибкорон роҳҳои маҳаллӣ навсозӣ шуда барои тозаи озода нигоҳ доштани муҳити атроф тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. аз ҷониби кормандони масъули кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ иқдомҳои хайрхоҳона низ амалӣ гардида ба як қатор собиққадрони меҳнат ва оилаҳои ниёзманд кӯмаки моддӣ расонида шуд. барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати фаъолонаи сокинон ва кормандони масъули кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷамъомад доир гардид. таъкид шуд ки дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳудуди деҳаҳо ободу зебо гардида бо саҳми сокинон ва соҳибкорону шахсони хайрхоҳ бунгоҳҳои тиббӣ, симхонаҳои иловагӣ ва дигар инфраструктураи зарури бунёду мавриди истифода қарор гирифтанд ки бо амалӣ намудани чунин иқдомҳои дастаҷамона барои аҳолии деҳот шароити арзанда фароҳам оварда хоҳад шуд. дар асоси нақшаи омодагиҳо ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Масчоҳ як силсилаи иншооти калон бунёд гардида, шаҳраки Бустон бояд ба маркази воқеии ноҳия табдил ёбад. вале як қатор мушкилот ва монеаҳо аз ҷумла роҳу коммуникатсия, системаи канализатсияу иншооти обсофкунанда, иҷрои нақшаю лоиҳаҳои сохтмону ободониро халалдор карда, ҳолати нигаронкунандаро ба амал оварданд. шарҳи Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон.
дар маркази ноҳияи Мастчоҳ шаҳраки Бӯстон системаи канализатсия ва иншооти обсофкунанда солҳои қаблӣ пурра вайрон гардида, ин мушкилоту масъала барои имрӯзу ояндаи як маркази ноҳияи калони ҷумҳурӣ проблемаи ҷиддии инфрасохтории иҷтимоӣ, экологӣ, санитарии гигиенӣ гардидааст. дар шаҳрак иншооти зиёди маъмурӣ, истеҳсолӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, хонаҳои истиқоматии мавҷуда ба хатти обу ташноб пайваст набуда, дар аксар ҳолат ташноби канализатсия ба саҳни хонаю муассисаҳо, ҷӯйборҳо, заҳбурҳо мерезанд. Ахлод аз канализатсия баромда ба заҳбур мерезанд. Ба заҳбуре ки ба назди хонаҳои аҳолинишӣ наздик ҳастанд. болонд агар гирем хонаҳои бисёр иқоматкунанда ҳастанд, беморхона ҳастанд, мактаб, боғчаи кӯдакона ҳастанд ки ҳамаи он ҳоҷатхонаашон ба ҳамин ташнобҳо ба ҳамин ҷо пайваст шуда ба ҳамин заҳбур бе коркарди химиявию механикӣ сар дода мешавад. ин гуна нигаронию нороҳатӣ ва хавфи сироятёбию ҳолати бади муҳити зист дар ҳамаи мавзеъу маҳаллаҳои маркази ноҳия ҳукмфармост. дар аксари ин биноҳо дар берун ташноби алоҳида сохта шудаанд. маълум ки сатҳи оби зеризаминӣ дар ҳудуди ноҳияи Мастчоҳ аз ҷумла шаҳраки Бӯстон баланд аст ва бар замин илова шудани ташноб ин мушкилотро дучанд мекунад. шумораи аҳолӣ хеле афзуда, шаҳрак аз 430 гектар ба ҳозира ба 924 гектар васеъ мегардад. аммо шаҳраки Бӯстон инфрасохтори обу ташноб надорад ки ба бунёди иншоотҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангию хонаҳои баландошёнаи истиқоматӣ монеа шуда истодааст. бе инфрасохтори обу ташноб сохтани ҳама гуна иншоот ба ягон меъёри меъмории шаҳрсозии санитарии гигиенӣ мувофиқат намекунад. дар шаҳраки Бӯстон аз ҷумла бо таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бори нахуст якчанд иншооти муҳиму калони маъмурӣ, фарҳангӣ, варзишӣ сохта мешавад, чун варзишгоҳи замонавӣ барои 10 000 ҷойи нишаст, қасри фарҳанг бо лоиҳаи ҷолиб, қасри варзишии паҳлавонони Суғд ки аз тадбирҳои муҳими рушду зебоии маркази ноҳия мебошанд. вале мавҷуд набудани системаи марказонидаи канализатсия ва обсофкунанда проблемаи меъмории лоиҳакашӣ ва ояндабинии иншооти сохташаванда аст. масалан, қасри фарҳанг бо равона намудани беш аз 30 миллион сомонӣ аз иншооти ҷолиб барои ноҳияи Мастчоҳ буда, дар масъалаи ташноби ин иншоот мушкилот пеш омадааст. мувофиқи лоиҳа ин бинои мо хатти обҳои партовӣ дар ҳавзи дар ҳудуди ҳамин бино мавҷуд буда хушк карда мешавад. аз сабаби он ки хатти умумии ноҳиявӣ пайваст кардани обҳои партовӣ нест. барои хотири ҳамин мо ҳавзи алоҳида сохта намон дар кор. аз натиҷаи баланд будани обҳои зеризаминӣ мо ҳозир сохтмони ҳамин ҳавз насохтсодем барои хотире ки мувофиқи лоиҳа туғри намегирад. чунин ҳолат барои ҳар як бинои сохташаванда ва амалӣ намудани ҳар як лоиҳа проблема аст. ҳолон ки ҳар як иншооти сохташаванда солҳои дароз хизмат бояд кунад, барои оянда бошад. аслан барқарорсозии системаи канализатсия ва иншооти обсофкунанда дар ноҳияи Мастчоҳ ба нақша гирифта дар солҳои 2013-2018 ба ин кор 2,4 миллион сомонӣ маблағҳо ҷудо гардида аз ҷониби пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ДСП газ дар шаҳраки Бӯстон ба масофаи 1200 метр қубурҳои полиэтилении корезӣ хобонда шудааст. сабаби асосии тӯл кашидан ман фикр мекунам видам баъзе заминҳои корими обӣ будан аз тарафи баъзе идораи вазоратҳо то ба имрӯз ҳалли худро неёфта истодааст. ин ҳалли худро неёфтани ҷудокардани қитъи зимин барои бунёди обукорезии дохили шаҳраки Бӯстон ин ба оқиб бурдани сохтмонҳои ҳудуди шаҳраки Бӯстон мебошад. дар ҷаласаи сайёри ҳукумати ҷумҳурӣ оид ба натиҷаҳои шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмону ободонӣ дар ноҳияи Мастчоҳ, масъулини як қатор вазороту идораҳо барои омӯзиши иловагӣ ва тибқи тартиби муқаррар гардида ҷудо намудани замин барои пойгоҳи тозакунии ташноб ва ҷиҳати сохтмони он ҷалб намудани сармоя моҳи декабри соли 2017 вазифадор шудаанд. вайронии роҳи байни шаҳраки зарнисори шаҳри Гулистон ва шаҳраки Бӯстон низ аз камбудиҳои ҷиддии инфрасохторист ки масофаи 15 километр буда аз ҳудуди ноҳияи Мастчоҳ мегузарад ва деҳаҳои зиёди ноҳияро бо маркази ноҳия мепайвандад. ин роҳи автомобилгард аз як тараф бар асари шароити иқлимии боришот ва асосан дар натиҷаи ҳаракати воситаҳои нақлиёти боркашони гаронвазни се корхона ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Хитой, Ғаюр Сухтцемент ва Апрелевка вайрон ва ба ҳолати нигаронкунанда расидааст. мувофиқи ӯҳдадории ин корхонаҳо бояд дар таъмиру навсозии ин роҳи автомобилгард саҳмгузорӣ намоянд, вале дар ин ҷода иқдому кори мушаххасе анҷом намедиҳанд. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Мастчоҳ, барои барномаи ахбор.
дар натиҷаи гузарондани корҳои назоратӣ аз ҷониби масъулони раёсати кумитаи бехатарии узуқаворӣ дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ нисбат ба 13 нафар савдогарони бозорҳои истеъмолӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. Маълум гардид, ки баъзе соҳибкорону савдогарон маҳсулоти ғизоиро дар шароити номуайян ва бе риояи талаботи муқаррар гардида ба фурӯш мегузоранд. дар давоми 3 моҳи сипаригардидаи соли ҷорӣ аз тарафи кормандони раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ беш аз 1160 кг маҳсулоти гӯштӣ, 568 кг маҳсулоти ширӣ, 2866 кг маҳсулоти растанигӣ ва 150 кг дигар намуди маҳсулоти ба талабот ҷавобгӯ набуда аз фурӯш боздошт ва несту нобуд карда шуд. Масъулони соҳа омили асосии роҳ додани соҳибкорону савдогаронро ба чунин қоидавайронкунӣ ба беаҳамиятии шаҳрвандон дар вақти харид марбут медонанд. дар 3 моҳаи сипаригашта дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва шаҳри ноҳияҳои тобе нисбати 273 нафар протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои риоя накардани талаботҳои байторӣ чораҳои маъмурӣ андешида шудааст. инчунин дар самти фитосанитарӣ бошад нисбати 43 нафар шахсони воқеи ҳуқуқӣ тартиби муқаррароти самтҳои фитосанитариро риоя накарданд чораҷӯӣ намуда ба онҳо протоколҳои маъмурӣ ва парванда оғоз гардидааст. корҳои назоратӣ аз ҷониби раёсати мазкур асосан дар 6 шаҳру ноҳия, ин ҳам Турсунзода, Шаҳри Нав, Ҳисор, Рӯдакӣ, Ваҳдат ва Файзобод гузаронида шуд. агар дар шаҳри Турсунзода нигаҳдории ғайри қобили қабули маҳсулоти гӯштӣ дар яхдон аз ҷониби 1 нафар фурӯшанда мушоҳида гардида бошад, дар шаҳри Ҳисор пухтани маҳсулоти гӯштӣ аз ҷумла омода намудани сихкабоб аз тарафи чанд нафар шаҳрванд ба чашм расид, ки бениҳоят нигаронкунанда мебошад. бо либоси номувофиқ, риши баланд ва ногувортар аз ин бе доштани дастпӯш лӯла намудани қимаи гӯшт дар бозори марказии шаҳри Ҳисор боиси ташвиши гурӯҳи кории раёсат гардид. агарчи дар ноҳияҳои Шаҳри Нав ва Рӯдакӣ чунин бетартибӣ ба назар нарасида бошад, вале чанд нафар савдогарон маҳсулоти таҳти назорати сохтори болозикрро бе доштани ҳуҷҷати тасдиқкунанда ба фурӯш мегузоштанд. нисбати ин нафарон чораҳои зарурӣ андешида шуда барои бартараф намудани камбудиҳо сохторҳои дахлдор бо амрнома огоҳонида шуданд. бисёри соҳибкорон аслан маҳсулот ба бозор ворид мекунанд бе ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи роҳбаладӣ. супоришҳои қатъиам ба тамоми марказҳо дода шудааст, ки ҳамаи маҳсулотҳо зери назорат ҷиддӣ баро монда шавад. бетартибии бештар дар даромадгоҳи бозори марказии шаҳри Ваҳдат мушоҳида гардид. савдои сарироҳӣ. ин мушкилот чанд вақт аст масъулони бозори марказӣ ва кормандони маркази таъминоти бехатарии озуқавориро дар шаҳри Ваҳдат ташвиш медиҳад. агарчи ин нуқта шомили ҳудуди бозор нест, вале роҳбарияти бозор ва масъулони озмоишгоҳи бехатарии озуқаворӣ барои бартараф намудани савдои сарироҳӣ савдогаронро чанд маротиба огоҳонидаанд. агар истеъмолкунанда аз ҳамин савдои кӯчагӣ аз харидориаш даст кашад, аллакай ҳамин савдои кӯчагӣ ҳам пурра аз байн меравад. ин навбат сохторҳои вобастаи шаҳр аз ҷониби раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ тариқи амрнома қатъӣ огоҳонида шуданд. дар дохили бозор бошад чанд нафар савдогар бе доштани ҳуҷҷати лозима ба фурӯши маҳсулоти чорво аз ҷумла гӯшт машғул буд. ба фурӯш гузоштани равған дар зарфҳои истифодаашон яккаратта низ дар бозори чанд шаҳру ноҳия ошкор гардид. фаъолияти озмоишгоҳҳо дар назди бозорҳои истеъмолии шаҳру ноҳияҳои номбаршуда ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва кормандони соҳа бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошанд. соҳибкоронро зарур аст молу маҳсулотро бо ҳуҷҷати тасдиқкунанда вориди бозор намоянд ва пеш аз ба фурӯш гузоштан аз муоинаи озмоишӣ ҳатмӣ гузаранд. намунаи олии фаъолияти бозорҳоро дар шаҳри Душанбе мушоҳида намудем. имрӯз дар бозорҳои пойтахти мамлакат соҳибкорону савдогарон дар асоси талабот фаъолият дошта ҷобаҷогузории маҳсулот, пешниҳод ва хизматрасониро ба харидорон дар сатҳи баланд ба роҳ мондаанд. ҳар молу маҳсулоти ба бозор ворид мешуда аввал аз ташхис гузаронида мешавад ва дар асоси иҷозати нозирон ва масъулини бозор онро савдогарон ба фурӯш мегузоранд. Садриддин Сироҷдин, Баҳриддини Зоир барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. боронҳои пуршиддати фасли баҳор дар минтақаҳои кӯҳистони мамлакат аксар вақт сабаби омадани сел ва фаромади ярҷ гардида ба хоҷагии халқ хисороти ҷиддӣ мерасонанд. мутахассисон барои пешгирӣ кардани офатҳои табиӣ дар талутеппаҳо, шиноидани дарахтон ва бунёди боғҳои зинавиро тавсия медиҳанд. Нуриддини Қурбон гузориш медиҳад.
93% масоҳати ҷумҳурии тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад. релефи ҷойгиршавии кишвар аз ҷиҳати сар задани офатҳои табиӣ осебпазир буда пешгирии фаромадани сел ва омадани ярч амри зарурӣ дониста мешавад. олимони институти хокшиносии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон таъкид медоранд ки вақтҳои охир бо сабаби риоя накардани қоидаҳои пешгирии таназзулёбии хок талу теппаҳо аз байн рафта истодаанд. нишебзаминҳое ки аз 5 дараҷа зиёд мебошанд, мо ба онҳо тавсия метиҳем ки зироатҳои яксолаю бисёрсоларо кишт кунанд бо усули тасма, яъне ки ҳангоми кишт кардани тасма онҳо вобаста ба ҳар як зироат онҳо эмин доштани шутушавиро таъмин мекунанд ва аз он зиёда нишебзаминҳое ки 20 дараҷа доранд асосан мо тавсияи онро метиҳем ки дар он ҷо бояд асосан зинабоғҳо сохта шаванд, токзор ёки боғзор бунёд кунанд. дар пойгоҳи таҷрибавии файзободи ноҳияи файзобод олимони соҳа дар талу теппаҳо ва селравҳо бо мақсади пешгирии таназзулёбии хок ва ба амал омадани офатҳои табиӣ дарахтони гуногун шинонидаанд ки ин василаи муҳими гирифтани пеши роҳи шусташавии хок дониста мешавад. барои эмин нигоҳ доштан аз таназзулёбии ирригатсиони обӣ мо тавсия медиҳем ки ҷойҳои назди заминҳое ки кишаванда ҳастанд, ҷозои кишоварзӣ кишанд, инчунин кашу зарборҳо ва объектҳои мелиоративӣ техникӣ гидромелиоративӣ ва чорабиниҳои агротехникиро бояд дар ин давраҳо тавре мушоҳида мегардад дар талу теппаҳо ва селравҳо тадбирҳои саривақтии пешгирӣ аз офатҳои табиӣ андешида нашудааст. ин омил ба он боис мегардад ки ҳангоми боришот дар талу теппаҳо селу ярч фаромада ба хоҷагии халқи мамлакат хисорот ворид мегардад. имрӯз бояд масъулон ва сокинон ба ин масъала бетаваҷҷуҳӣ зоҳир нанамоянду дар талу теппаҳо ва мавзеъҳои осебпазир дарахт шинонида корҳои пешгирикунандаро вусъат бахшанд, зеро беҳуда илоҷи воқеаро пеш аз вуқӯъ нагуфтаанд. Нуриддини Қурбон, Озари Фатҳулло, мақсади мақсад барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. боришот ва обхезӣ дар қисми шарқии Уганда ба марги 18 нафар боис гардид. кормандони сохторҳои қудратии Колумбия зимни гузарондани амалиёти махсус аз қучоқчиён 1 тонна ва 200 кило маводи нашаваро ёфт ва мусодира карданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар яке аз конҳои истихроҷи сангҳои қиматноки Мянма дар натиҷаи фаромадани ярч зиёда аз 50 нафар ба ҳалокат расиданд. мувофиқи маълумоти расонаҳои хабарӣ 40 нақлиёти пуриқтидори нақбканони зери обу гел ва сангпораҳо мондааст. ҳукуматдорони Мянма бар расонаҳо хабар доданд ки аз сабаби зериқабати ғафзи сангогел қарор доштани нақбканон кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ натавонистанд онҳоро ба берун бароранд. дар қисми шарқии Уганда боришот боиси обхезӣ гардид. дар натиҷа 18 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо кас дигар ҷароҳат бардоштанд. офати табиӣ бештар ба ду минтақаи аҳолишини қисми шарқии Уганда зарар расондааст. боришоти шадид даҳҳо манзили истиқомативу маъмуриро хароб кард. туғёни об хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинон аз истифодаи барқ маҳрум монданд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аҳолиро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. ҳамзамон бар асари боришот даҳҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифт. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор сафарбар карда шуданд. дар чанд минтақаи ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ боришот обхезиро ба миён овард. дар натиҷа 32 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар миёни ҳалокшудагону захмиён занону кӯдакон низ ҳастанд. ҳамзамон дар натиҷаи боришоти шадид ярч фаромада, чанд бинои истиқоматӣ қисман ва пурра хароб шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро дар зери харобаҳо сокинон қарор доранд. дар ин робита кормандони хадамоти дахлдор сокинони зери хатари офати табиӣ қарор доштаро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. аҳолии чанд минтақаи ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ аз истифодаи нерӯи барқ ва оби нӯшокӣ маҳрум монданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба аҳолӣ маводи ғизоӣ ва оби нӯшокӣ интиқол медиҳанд. килимакпарварони ноҳияи шаҳри Туз дар минтақаи вилояти Хатлон яке аз аввалинҳо шуда ба ҷамъоварии пила оғоз намуданд. тибқи нақша соли равон 830 қутии тухми килимак ба аҳолӣ тақсим гардида ва килимакпарварон мақсад доранд 35 тонна пила ба даст оранд. Худоёди Раҷаб ва Искандари Саид дар ин хусус гузориш медиҳанд.
дар доираи амалигардии барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2012-2020 ва зиёд намудани ҳаҷми хӯрокаи кирмак дар ҳама шаҳру навоҳии вилояти Хатлон корҳои муайян роҳандозӣ мегарданд. Дар ноҳияи шаҳри Туз масъулини соҳа баҳри ҳавасмандгардонии кирмакпарварон ва боз ҳам ба се ба роҳ мондани парвариши кирмаку истеҳсоли пила талош намуда ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил мегарданд. тавре сардори идораи пилаи ноҳияи шаҳри Туз иброз намуд, ин мавсим ба нуқтаҳои қабул аз 830 қутии кирмак бояд 35 тонна ашёи хоми аълосифат ворид гардад. имсол мувофиқи дурнамо бояд 35 тонна пила дар ноҳияи шаҳри Туз истеҳсол кунем. барои расидан ба ин мақсад мо 830 қути тухмаи кирмаки хитоӣ ворид намудем. бо корхонаи истеҳсолии ганҷ, корхонаи ватанӣ аст, шартномаи ҳамкорӣ дорем. нашунамои пила хуб буд. мана имрӯз ҷамъоварии ҳосила сар кардем. боварӣ дорем ки имсол аз уҳдаи нақша мебуроем. солҳои охир вобаста ба таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати соҳа истифодаи тухмиҳои самарашон баланд натиҷаи заҳмати кирмакпарваронро мувофиқи матлаб намудааст. дар як қатор ҷамоаҳои ноҳияи шаҳри Туз бошад хоҷагиҳои алоҳида баҳри сари вақт ба нуқтаи қабул ворид кардани пилаи истеҳсолшуда имрӯз саргарми тоза намудани он мебошанд. барои ҳар 1 килограмм пилаи супоридашуда 9 сомонӣ дар сари тарозу пардохт карда истем. дар ноҳияи 139 гектар плантатсияи тутай, 857200 дона ниҳоли тутай, баъзаи хӯроки кирмак басанда айда ноҳия. чун таваҷҷӯҳ ба соҳаи кирмакпарварӣ зиёд гардидааст, маҳз ба ҳамин хотир дар ноҳияи шаҳри Туз кирмакпарварон бо дастгириву ҳавасмандии масъулин ба парвариши ин маҳсулот диққати махсус равона карда, ҳамасола истеҳсоли онро зиёд ва ҷамъовариро аввалин шуда оғоз мебахшанд. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи шаҳри Туз, барои барномаи ахбор. сокинони ноҳияи Деваштиш дар баробари рушди дигар бахшҳои кишоварзӣ ба зиёд намудани саршумори чорво низ ҳавасманд мебошанд. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия 126368 сар чорвои майда, 68507 сар чорвои калони шохдор ва 1097 сар асп парвариш карда мешавад. гузориши Мазбут Бобозода аз ноҳияи Деваштиш. Деваштиш аз навоҳии калонтарини ҷумҳурии Офтобиамо маҳсуб ёфта дорои ҳазорҳо гектар чарогоҳ мебошад ва барои рушди соҳаи чорводорӣ, истеҳсоли гӯшту шир ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат имкониятҳои зиёд дорад. дар ҳамаи хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия 17112 сар моли майда парвои парвариш ёфта, аз он 6231 сарашро мешу модабузҳо ташкил медиҳанд. даҳмардаҳо аз ҳар 100 сар меш гирифтани 95 сари барраи солимро дурнамо интихоб карданд. барои ба анҷом расондани ин маъракаи муҳим, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҳисоби собиқадорону пирони кор, мутахассисони соҳаи кишоварзию духтурони соҳибтаҷрибаи байторӣ гурӯҳи корӣ созмон дода ба кӯмаки чӯпонон фиристодааст. то ин муддат туфайли ҷаҳду талошҳои пурсамари даҳмардаҳо ва гурӯҳи кории ёресон мувофиқи ноҳия 5449 сар барраи солим ба даст оварда шудааст ки ба ҳар 100 сар меш 90 сари рост меояд. даҳмардаҳои кооперативи истеҳсолии тиҷоратии овчии ғончӣ дар ноҳия аз аввалинҳо шуда фатҳи марраро таъмин гардонданд. дар кооперативи мазкур имрӯз 3300 сар бузи гӯсан парвои парвариш ёфта, даҳмардаҳо баъди аз зимистон рутубатноки сард баровардани чорво ба маъракаи наслгирӣ оғози бобарор бахшиданд. туфайли ташкили омодагиҳо, дастгирии ёрдамчоне аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия барои кӯмак фиристода ва корбарии масъулини кооперативи истеҳсолии тиҷоратии овчии ғончӣ даҳмардаҳо аз 1570 сар меш 1490 сар барраи солим ба даст оварданд ки ба ҳар 100 сар меш 95 сари рост меояд. дар ихтиёри хоҷагӣ айни ҳол 3309 сар моли майда мавҷуд мебошад, аз он 1575 сар мешҳо мебошанд. имрӯз барои солиму фарбии нигоҳдоштани чорвои хурди шохдор ва аз касалиҳо эмин будани барраҳои навзод даҳмардои чӯпонони хоҷагӣ ҷойҳои сералафу чарогоҳи фарохи мавзеи андарсои ноҳияи Спитамиро интихоб намуда дар ҳамин ҷой ба парвои парвариш машғул ҳастанд. Мазбути Бобозода аз ноҳияи Деваштиш барои барномаи ахбор. дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Гулистони вилояти Суғ чорабинӣ пешгирӣ ва бартарафсозии ҳолатҳои фавқулода баргузор гардид. дар машқҳои навбатӣ амал ҳангоми заминларзаи эҳтимолӣ ба аҳолӣ омӯзонида шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар вилояти Суғд машқҳои мудофиаи гаражданӣ дар шароити заминларза доир гардид.
машқи мукаммали пешгирӣ ва бартарафнамоии ҳолатҳои фавқулода дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда қувва ва воситаҳои мавҷуда дар шароити заминларза бо бонки хатари шартӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти давлатӣ, сохторҳои наҷотдиҳӣ, ёрии таъҷилӣ, хадамоти оташнишонӣ бо ҷалби масъулин, кормандони ташкилоти идораҳо ва сокинони маҳаллӣ дар шаҳрҳои Хуҷанду Гулистон сурат гирифт. дар рафти чорабинӣ бартараф кардани оқибати гӯё заминларзӣ дар шаҳри Хуҷанд ба амал омада ки бо мақсади огоҳонидани аҳолӣ баланд бардоштани маърифати сокинон гузаронида шуд, масъулини вилоят кори ҳамаи сохторҳои дахлдори вилоят, омодагии воситаҳои нақлиётӣ, чӣ гуна амал кардан доир ба худмуҳофизатӣ ба дигарон кӯмаки тиббӣ расонидан ва дигар амалҳое ки дар ҳолати рух додани заминларза иҷрояшон зарур аст санҷиданд. ҳамчунин имрӯз рафти машқи мудофиаи гараждании заминларзаи шартӣ ки гӯё дар шаҳри Гулистон ба амал омадааст, кори ҳайати наҷотдиҳӣ бартарафкунӣ, иқдомҳои сокинон оид ба худмуҳофизатӣ барои рафъи оқибати заминларза дар бинои баландошонии истиқоматӣ ва наҷоти одамон аз ҷониби наҷотдиҳандагон амалан нишон дода шуд. бо расидани иттилоъ оид ба заминларза сардори хадамоти алоқа ва хабардоркунии шаҳр тибқи нақша ҳайати роҳбарикунанда қувва ва воситаҳои шаҳрро сафарбар намуд ки баъди фурсати начандон кӯтоҳ сохторҳои марбута бо воситаҳои лозима дар якҷоягӣ зери роҳбаледии хадамоти бозрасии давлатии автомобилӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир гардида бо нақшаи кор шинос шуданд ва тақсимоти қувваи воситаҳоро гузаронида ба корҳои бартарафсозӣ оғоз намуданд. аз ин машқ мо бисёр чизҳоро омӯхтем. ҳангоми сарзадани ҳолатҳои фавқулода роҳбарият омода аст ки ба аҳолӣ сари вақт ёрии амалии худро расонад. машқи мукаммали пешгирӣ ва бартарафнамоии ҳолатҳои фавқулода дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда қувва ва воситаҳои мавҷуда дар шароити заминларзии эҳтимолӣ дар вилояти Суғд давоми 3 рӯз дар сатҳи баланди ташкилӣ сурат гирифта, зимни натиҷагирӣ аз рафти машқҳои ҳавасмандии иштирокчиёни фаъол таъкид гардид ки гузаронидани чунин чорабиниҳои якҷоя дар дигар шаҳру ноҳияҳо бо мақсади баланд бардоштани маърифати аҳолӣ, пешгирӣ ва бартарафнамоии ҳолати фавқулода муҳим мебошад. бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар шаҳри Хоруғ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беморхонаи вилоятӣ бо маблағи 900 000 сомонӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. гузориши Тоҷинисои Файзлобек аз шаҳри Хоруғ. соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ давлат ба ҳисоб рафта, бо маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд, шӯъбаҳои хизмати муттаҳида ва бемориҳои кӯдаконаи касалхонаи вилоятӣ аз таъмири замонавӣ бароварда шуда, айни замон дар хизмати сокинони вилоят қарор доранд. шӯъбаи кӯдакона ва шӯъбаи хизмати муттаҳидае ки дар ҳолати сарамавӣ қарор доштанд аз таъмири капиталӣ бароварда шуда имрӯз ба истифода дода шуданд. шӯъбаи бемориҳои кӯдаконаи касалхонаи вилоятӣ ва хизмати муттаҳида солҳои дароз ба таъмири замонавӣ ниёз дошта дар ҳолати садамавӣ қарор доштанд. айни замон тамоми отоқҳои кормандон, ҳуҷраҳои маризон ва ошхона бо сифати баланд таъмир гардида, хизматрасониҳои хуби коммуналӣ ва таъминот бо об ки мушкилоти асосии кормандон давоми солҳои дароз ба ҳисоб мерафт, ҳалли мусбии худро пайдо намуд. бо муайё гардидани шароити хуби корӣ кормандони шӯъба кӯшиш менамоянд хизматрасонии хуби тиббиро ба кӯдакон пиёда намоянд. барои мо боиси ифтихор аст ки шӯъбаи мо пурра аз таъмири капиталӣ гузашт ва омили асосӣ барои ҳар як беморхона ва махсусан барои шӯъбаи мо ин об мебошад ва мо аз он хушҳол ва хушнун ҳастем ки имрӯз қубурҳои обии мо пурра аз нав карда шуданд. маҳз чунин ҳамкориҳои судманди ҳукумати мамлакат бо шарикони рушд имконият дод ки шӯъбаҳои асосии беморхонаи вилоятӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда, минбаъд сатҳи баланди хизматрасонӣ бо сифати тиббиро ба аҳолӣ беҳтар хоҳанд гардид. 4 мошини тамғаи Toyota ба ёрии таъҷилии шаҳри Хоруғ ба касалхонаи вилоятӣ ва беморхонаи ноявии Нояш Кошин тақсим карда шуданд. қайд гардид ки соли равон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ба маркази вилоят 15 адад нақлиёти хизмати тиббӣ ворид гардида, бинои нави стансияи ёрии таъҷилӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо дастгириҳои шарикони рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон 420 лоиҳа ба маблағи беш аз $350,000 доллари амрикоӣ барои барқарорсозии беморхонаҳои қаламрави кишвар пиёда гардиданд. идомаи ахбор. имрӯз аз тарафи донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ баъзе аз биноҳои ёридиҳандаи мактаби интернати ҷумҳуриявии ношунавоён дар ноҳияи Рӯдакӣ ки таъмирталаб буданд, таъмиру навсозӣ карда барои тарбиятгирандагон шароити хуби санитарию беҳдошт фароҳам оварда шуд. гузориши хабарнигорон Амон.
дар дораи дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба таълимгирандагони мактаб интернати ҷумҳуриявии ношунавоён дар ноҳияи рӯдакӣ аз тарафи донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ дар арафаи ҳамаи иду ҷашнҳо кӯмак расонида шуда барояшон шароити мусоиди таълиму тадрис фароҳам оварда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дастгирӣ ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакону наврасони ятиму бепарастор ва дорои имконияти маҳдуд пайваста ғамхорӣ зоҳир менамояд. мактаб интернати ҷумҳуриявии ношунавоён дар ноҳияи рӯдакӣ аз ҷумлаи чунин муассисаҳо маҳсуб ёфта дар он 353 нафар таҳти ғамхории давлат қарор доранд. дар ҳамин замина ҳамоми ин муассиса ки таъмирталаб буд бо ташаббуси донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ таъмиру навсозӣ карда шуда шароити хуби санитарию беҳдошт барои таълимгирандагон фароҳам оварда шуд. минбаъд бо фароҳам овардани шароити мусоиб тарбиятгирандагон аз ин инфраструктури муҳайёшуда истифода менамоянд. бинои хоҷагиҳои муассисаи мазкур низ таъмир шуда асбобу анҷоми мувофиқ харидорӣ ва ворид карда шуд. тӯли солҳои зиёд муассисаи мо ба як ҳаммоми замонавӣ ниёз дошт, чунки то имрӯз гуфтан мумкин аст ки як ҳаммоме буд ки танҳо барои ҳам писарон ҳам духтарон фаъолият менамуд ва ин барои кормандон, яъне барои ҳамон нафароне ки ба ҳамом сару кор доранд, мутасаддиёни ҳамом ниҳоят монеаи ҷиддиро ба миён меовард. ва бинед ки имрӯз як ҳамоми замонавӣ ҳам барои духтарон дар алоҳидагӣ, барои писарон дар алоҳидагӣ ифтитоҳ намудем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин қишри ҷомеа диққати махсус зоҳир намуда талош менамояд то онҳо пайваста дастгирӣ ёбанду мушкилоте дар зиндагӣ надошта бошанд. ин аст ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муассисаҳои махсус бунёд гардида, ҳамчунин аз ҷониби сарпарастон ва соҳибкорону нафарони савобҷо дастгирии ҳамаҷониба меёбанд. дар мактаб интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи рӯдакӣ шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. ин ва дигар дастгириҳои доимии таълимгирандагонро барои таҳсили фаъолона, иштирок дар мусобиқаву олимпиадаҳо, таҳсили фаъолона ва дар оянда хизмат намудан ба нафъи давлату миллат ҳавасманд намудааст. ноустувор будани вазъи ҳаво ва боришоти шадид дар ҳудуди тоҷикистон пагоҳ низ идома меёбад. мувофиқи иттилои обу ҳавошиносон дар ин рӯзҳо эҳтимоли баланд шудани сатҳи оби дарёҳо ва хатари фаромадани ярчу рух додани сел дар минтақаҳои кӯҳӣ вуҷуд дорад. аз ин рӯ сокинон бояд дар ин рӯзҳо аз эҳтиёт кор бигиранд. тафсилоти бештар дар гузориши манучери сулаймон. то шоми 25 апрел дар мамлакат ҳаво ноустувор боқӣ монда, боронҳои пуршиддат ва пайдарпай пешгӯӣ мешаванд. аз ин рӯ эҳтимолияти омадани сел, фаромадани ярч ва обхезӣ низ дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ вуҷуд дорад. мувофиқи маълумоти агентии обуҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, рӯзи 25 апрел дар мамлакат ҳавои ноустувор дар назар буда. боронҳои хусусияти селдошта дар баъзе шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла шаҳри душанбе, шаҳрҳои ҳисор, ваҳдат, истаравшан, кӯлоб, панҷакент, ноҳияҳои варзоб, файзобод, нуробод, рашт, сангбор, дарвоз, фархор, босе, данғара, хобалинг, муминобод, ағбаи шаҳристон, ноҳияҳои мастчо, ёбон ва рӯдакӣ дар назар дошта шудааст. ҳавои ноустувор дар ҷумҳурӣ то шаби 25 боқӣ мемонад. бурдани боронҳои селӣ дар баъзе ноҳияҳо бурдани боронҳои пуршиддат пешгӯӣ мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои абрнок бурдани боронҳои селӣ дар баъзе ноҳияҳо бурдани боронҳои пуршиддат шабона пешгӯӣ мешавад. инчунин дар вилояти суғ ҳавои ноустувор то шаби 25 боқӣ мемонад. бурдани боронҳои селӣ дар баъзе ноҳияҳо бурдани шиддатнок дар назар аст. дар тобиа марказ ҳавои ноустувор то шаби 25 апрел боқӣ мемонад. баъдан бурдани боронҳои кӯтоҳмуддат дар назар аст. дар ғарби вилояти миқдори кӯҳистони Бадахшон бурдани борон, дар шарқи вилоят бошад бурдани бориш, борон ва барф пешгӯӣ мешавад. дар шаҳри Душанбе низ ҳавои абрнок, шабона ва саҳар бурдани боронҳои селӣ, дар баъзе ҳолатҳо бурдани боронҳои шиддатнок дар назар аст. 26 апрел инчунин 27 апрел дар ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда бурдани боронҳои кӯтоҳмуддат дар назар аст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳушдор месозанд ки то охири моҳ хатари боронҳои сел ва тарма зиёд боқӣ мемонад. бориши шадид дар кӯҳҳо ва доманакӯҳҳо сабабгори нармии хоки теппаҳо мешавад ва эҳтимоли ҳаракати онҳо вуҷуд дорад. ҳамчунин сатҳи оби рудхона, ҷӯй ба каналҳову обанборҳо боло меравад. боришоти пуршиддати боронҳо бояд қайд намуд махсусан дар мавзеъҳои кӯҳистон, доманакӯҳҳо ба якчанд ҳодисаҳои табиӣ оварда расонидааст. аз он ҷумла хавфи баландшавии оби дарёҳо дар кӯҳсорҳо ва доманакӯҳҳо хеле баланд мешавад. ғайр аз ин омадани сел, фаромадани яч, фаромадани сангрезиш дар доманакӯҳҳо ва кӯҳсор хеле ва хеле баланд аст. дар ин робита ба шаҳрвандон бори дигар эҳтиромона муроҷиат карда хоҳиш мекунем
кӯшиш намоянд ки аз сайру гашт намудан ба кӯҳсор баромадан чаронидаи чорвои худ дар домана кӯҳҳо ва кӯҳсорҳо худдорӣ кунанд. ғайр аз ин дар ин рӯзҳо фаромадани сангрезиш дар шоҳроҳҳои душанбе лахш, душанбе хорух, душанбе чанок хеле ва хеле баланд аст. бинобар ин дар ин робита пеш аз баромадан ба сафар ҳатман бояд ки аз вазъи боду ҳаво пурсон шаванд, баъдан аз ҳолати роҳҳо, аз вазорату идораҳое ки марбут ҳастанд барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш, аз он ҷумла кумитаи ҳолатҳои фавқулода, вазорати корҳои дохилӣ, вазорати нақлиёт, агентии обу ҳавошиносӣ пурсон шуда баъдан сафари худро таҳия созанд. бо назардошти ин шаҳрвандон аз ҷумла падарону модаронро зарур аст ки фарзандони худро дар ин рӯзҳо ба саҳро ва кӯҳ баромадан нагузоранд. дар ин рӯзҳо кӯдакони худро аз худ дур насозанд ва махсусан ба шаҳрвандоне ки дар минтақаҳои доманакӯҳӣ ва деҳаҳо зиндагӣ мекунанд, ба онҳо муроҷиат карда хоҳиш мекунем ки агар кӯдакони онҳо дар мактабҳо таҳсил намоянд, пас онҳоро танҳо ба мактаб нафиристанд. дар натиҷаи боришоти пуршиддати борон ва вазидани шамол кандашавии дарахтон, кандашавии ноқилҳои барқӣ аз эҳтимол дур нест. ҳамчунин сокинон ронандагону кишоварзони мамлакатро мебояд бе зарурат ба саҳро ва шоҳроҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта набароянд. манучери сулаймон, бобуалӣ тағозода, мақсади мақсад, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор. тансияту хонобод бошед.